дар интернет аз ҷониби тарафдорони ҷабҳаи муқоимати миллии Афғонистон як видеои нави Аҳмади Масъуд, раҳбари ин ҷабҳаи зидди Толибон нашр шудааст. Ин аввалин далели зуҳури Аҳмади Масъуд дар маҳзари ом тақрибан 2 моҳи охир аст ки расонаӣ мешавад. Бори охир ӯ рӯзи 4 сентябр дар як нишаст бо иштироки шахсиятҳои бо нуфузи Паншер суханронӣ карда буд. Вале баъди тасарруфи ин вилоят аз сӯи Толибон ба ҷуз аз нашри чанд баёнияи садоӣ ё катбӣ дигар аз худ дар маҳзари ом дарак надода буд. Дар видеои нав ки ҳамагӣ 71 сония аст ва шабона сабт шудааст, Аҳмади Масъуд дар ҷамъе аз мардум суханронӣ мекунад ва аз фидокориҳои мардумаш ситоиш мекунад. Кай ва дар куҷо сабт шудани ин видео маълум нест. Кабир Васиқ, собиқ муовини волии вилояти Паншер, рӯзи 1 ноябр дар суҳбат бо хабаргузории русии ТАСС хабар дода буд ки раҳбари ин ҷабҳа Аҳмади Масъуд дар ҳоли ҳозир дар қаламрави Тоҷикистон қарор дорад ва талош дорад то пуштибонии кишварҳои мухталифро барои мубориза бо режими нави Толибон ба даст биёрад. Ба дунбол намояндагони ҷабҳаи муқоимати миллии Афғонистон як муддат дар Тоҷикистон қарор доштани Аҳмади Масъудро тасдиқ карданд, вале гуфтанд ки ҳамон рӯзи 1 ноябр ба Паншер баргаштааст. Видеои нави Аҳмади Масъуд зоҳиран барои он нашр шудааст ки сарусадоҳо дар бораи тарки Афғонистон кардани ӯро хомӯш бисозад.